Бай, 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 бародарҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад. Марҳамат, тамошо кунед. Боз якта дигар БМВ хушрак. БМВ, бародарои ман, кузови F15 X5, соли 2000 2017 даст, бародарҷоно. Мошин, бародаро, нав даст. Ҳуҷҷатош бошад то моҳи январ фесона. Фарои адаптивный LED кати. Мотор, бародаро, 4.0 дизел, 3 литра мешавад, бародаро, 4.0-шон, якта турбинашон, хато накунем, зиёдтар мешавад. Мехеле ва кабинкачои Бэтмен кати, бародарои ман. Мошин, бародарҷонои ман, Европа, европейка. Аз хайр дорум, марҳамат, бай, бай, бай аст. Ҳолаташ беҳтарин ҳолат ба. Нархи, бародарои ман, 259 ҳазор сомон меонем. Боз албатта муомила дорад, арзон карда мешавад, савдо мешавад, бародаро. Ина хел нишон метавонем, бародаро. Ҳозир камтарак хе против офтоб съёмка карда истодем. Боз ман шумо кадрои хушбо мегирам. Ман дискош мебинед, дискош, балонош, бародарои ман, ҳолаташ беҳтарин аст. Ина хел тамошо кунед. Ҳаду қоматаш мошина хушрак, тамошо кунед аз ин тараф. Дидед, бародаро, чӣ дерзкий чи аст. Дар ин пакет X5, бародаро, дизел 4.0, инҷа 4.0, инҷа чӣ мешавад охир? 40 Д мешавад, бародарҷон, инҷа чор се литрашон, бародарои ман, 30 Д мешавад, бескун чор досту. Оҳо, салон набинед, бародаро. И чӣ бошад, и худаш мехе алькантара аст, чӣ аст? Салон набинед, чӣ хушрак аст. Обшивкачоша бинед, на. Лифт М кати, мошинча, бародаро, М пакет. Дарош доводчик дошт, ба фикрам. Дараша сахт пуштем, бародаро. Ана дарош доводчик дорад, мекушад. Балончош нафана, дискачои хушракати ва кабинкачои Бэтмен кати, бародаро. Камераи 360 градуса ҳам дорад. Сиденье лифт, память сиденье, акустикаш Харман Кардон, Европа гуфтем. Салон бинед, чӣ хушрак аст. Бай, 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 бай аст. Торпедош кати хел зам шудааст, бародаро. Дидед, чӣ хел хушрак аст? Обогрев сиденье, климат контроль. Ябор заводить мекунем, калидчи ҳозир биёрам, ябор калидчи ябор биёрам. Ина чипаш, бародаро, заводить кунем, кунем. Селектораш ина хел кобра мешавад. Чор режим вождения дорад. Кондитсионер чош ях, 200 000 километр буду шуд пробег дорад. Ошибка умуман надорад. Дидед? Бе ошибка аст. Обогрев руля ҳам дорад, рулош гарм мекунад. Сиденьяшам хел обогрев дорад, вентиляция надоштааст. Чӣ хел аст, бародарҷоно? Проекция ҳам дорад. Мошин беҳад мақбул шуд, рости гап. Чӣ хел аст, бародарҷонои ман? Марҳамат, арзон даст ё не? Фикратон ҳатман ҳастед. Лайки фаромӯш накунед, дар канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, Авто Дубай. Бай, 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 бай. Ҷонои ман, о ана бай, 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 бай. Боз ятаи дигар срочно Мерседес С класс овардагам, бародаро. Нархи беҳтарин барозӣ кардагам. Са бародари мо, подписчики мо. Срочно, бародарҷонои ман, нарх 155 ҳазор сом барои шумо, бародарҷонои ман, нархи беҳтарин. Ҳолати беҳтарин, бародарҷоно. Тонировкаи солома, ҳуҷҷатош ягон 3-4 моҳи дигар доштааст. Ина нигоҳ кунед, ман шумо чӣ хеле нишон медиҳам, офтоб против офтоб. Хуб, 2010 сол, бародаро. Ина хеле хушрӯ метавад. 2010 сол, бародаро. Ана S класс 221 кузов мешавад. Ин бо дикти 223 кардаган. 200 ҳазор сомон ина нав харидам, фесодам. Хуб, бози корашон, бародарҷон, чӣ пул дар кор аст, барои ҳамин чанд пул меравад, акаҷон, гуфта, ҳамин оварда монда истодаем, бародаро. Марҳамат кунед, сезони тӯям ҳозир омодагӣ аст. Барои ЗАГС гаштанам варианти хуб аст, бародаро. Чорматик. Якта стопаш намедаш камтарак шикастагӣ, трещиниша доштааст, бародаро. Нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст. Ҳолаташ беҳтарин, бародаро. Срочный фурӯхта мешавад 155 ҳазор сомон. Салонаша бинед, чӣ хела салони светлый. Дарош доводчик бояд дошта бошад, дорад охи, албатта. Тонировкаҳои зеркальный, сиденьечоша нигоҳ кунед. Мошин Америка, 2002 гуфтан, 2008 моҳи 06 будааст ку. Нигоҳ занед, бинед, бардаро. Сиденье лифт, ана сиденье, обогрев сиденье, вентиляция сиденье, мебельный руль, монитор. Ҳолати салонаша нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст. Пробегаш бошад агар, бардаро, 66 ҳазор мегашти. Кам ку? 66 нишон дода истодааст, бардаро. Марҳамат кунед, на кондитсионерчошам кор мекунад, мегӯям, мошин камбудӣ надорад, гуфта истодан. Срочно 155 ҳазор сом фурӯшем, пул зарур, мегӯям. Марҳамат, хати устодтон биёед, проверка кунед, маъқул кунед, гиред, бардаро. Чӣ хел аст, бардарҷонои ман? Марҳамат кунед. Бай, бай, бай аст. Хушрак Мерседес ча, бардарҷоно, любителои С класс ҳастед инҷа. Кани бинед, кани фикратон несед, лайка баъд фаромӯш накунед ва канал ҳатман обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас, боварӣ дорам, аз канали мо пайдо мекунед. Бай, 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 бай аст. Ташаккури зиёд дорам. Ман ана ассалому алайкум, дӯстдорони Lexus RX 350, тамошо кунед. Срочно барои шумо нархи дастрас кардид, якта Lexus чои беҳтарин ёфтагим, бардаро. Ана ин Lexus чои, бардарҷонои ман, аз худи Регар овардиам, подписчики қадрдони мо, бардаро. Нархаша 275 ҳазор сом гуфта, нархи беҳтарин розӣ кардем. Срочно барои подписчикои Авто Дубай ТЖ 259 ҳазор сом. Тонировка, ҳуҷҷатош, бардарҷоно, солон аст. Хушрӯ метобад, не, бардар, рози камтар офтоб аст, хел ман шумо нишон диҳам. Ҳолаташ беҳтарин, бардарҷон. Кузовош тоза, хушрӯак аст. Диска, балонош дар ҳолати хуб аст, бардаро. Цветаш тёмно-синий, на хел нишон диҳам. Чётко медодем кадри ба. Ана хел, бардаро, гапи дига, хушрӯак омада истодааст. Кузовош дида, чӣ хушрӯак аст. Рози мебинем, ба фикрам, 4 WD аст. Ҳолати беҳтарин кати, бардаро. Худашон қариб, бардарои ман, медонед, ягон сесаду чанд ҳазор харидагӣ будани мошина, ҳозир бошад, 259 000 ба розӣ кардем. Ана салончош комбинированный да, салони хушрӯак аст. Дидед, наворотош ҳамози мебинем, хушрӯ. Мошин даже мойка надорад, бардаро. Бесключевой доступ, датчик слепых зон дорад, сиденье лифт, память сидений дорад. 2016 гуфтам, бале, 16 аст, 16 тоза ҳисоб мешавад, бардаро. Кожачошам дар ҳолати хуб аст. Мебельный руль, мультируль, 117 000 мил пробег дорад, монитори калон дорад, ду WD будааст мошин, бародару, чор WD не, ду WD будааст. Обогрев сидений, вентиляция сидений дорад. Салончош, торпедош ҳамаш қоидавӣ аст. Бай, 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 бай аст, бардаро. Марҳамат кунед, на харидоро бошед, срочно фурӯхта мешавад. Чӣ хеле аст, бародарҷонем, арзанда аст ё не? Фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Бай, бай, бай аст. Варианти беҳтарин, нархи беҳтарин аст, бародарҷонон. Шанса аз даст. Ана бай, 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 бай. Ассалому алайкум, бародарҷонои ман, дӯстдорони Мерседес Бенз CLS Банан. Нигоҳ кунед, бародарҷоно, ин CLS 350 мешавад ё CLS 300 мешавад, барои ки мотори 3 литра бензин доштааст. Соли 2016, Америка, рестайлинг, бародарҷоно, ду WD аст. Бо stage 2 доштааст, бародаро, выхлоп дорад, попкорн. Попкорн дорад мегӯянд. Нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст, бародаро. Хушрӯ метобад ё не, камтарак офтоб аст. Ин аз инҷа хушрӯ съёмка кунам барои шумо. Нарха 250 ҳазор сомон нарх гуфта истодагидан. Барои шумо, бародарҷонои ман, срочно нарха бинед. 230 ҳазор сомон бе савдо, охири нарх, бародарҷон. Саб сафедак аст, 70 ҳазор мил пробег кати. Камераи 360 градуса, дискачои Брабус, балончаша бинед, чӣ хушрӯак аст. Кузовош тозак, ҳолаташ беҳтарин, бародарҷонои ман. AMG пакет аст, AMG пакет. Нигоҳ кунед, солашам 2016, номерчошам 2016 бас. Бай, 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 бай аст, бардаро. Пас хайр доро, бародарои ман, любителои Мерседес, кади шумо кен лайка бинем, бародар, як такта лайка зер кунед, фаромӯш накунед, бародарҷоно. Аз канали мо хеле мошинчаҳои хушрӯяк, хушрӯяк метавонед ҳама рӯза, бародарҷонои ман, тамошо кунед. Тонировкаи 100% кити, тонировка, ҳуҷҷатош солона, бародарҷоно, тонировка, ҳуҷҷатош. Баъд мошинам худаш нав даромадаги, вагон гуфтаисо, ҳама ҳуҷҷатош солона ка мегӯям. Нав растамоша кардем, мегӯям, утилизация кардем, ҳуҷҷатҳои солона гузарондем, тонировка гузарондем, ҳамаш ровно солона мегӯям. Кожачоша бинед, ақибаш ду нафар аст, люк дорад, потолокчои сиёҳ кати, бардаро. Чӣ хушрак, даво чӣ хай надорад иноки. Бесключевой доступ, датчик слепых зон. Салона бинед, чӣ хушрак, бардаро. Акустика Харман Кардон. Пробегашо ҳозир мебинем. Ана пробегаш чандта бошад? 70 000 мил гуфтам пробегаша, бародарҷоно. Пробегаш, бародарҷони ман, 70 000 мил. На VIN код ба мебировардааст, бардаро, гап мезанед, VIN кода раво мекунанд. Обогрев сидений, вентиляция сидений, старт-стоп, кондиционер чошях, ҳолати салонош хушрак аст. Харман Кардон гуфтем, акустикаша. Марҳамат, бардаро, рӯчошам бинед. Бай, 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 бай аст мошинчане ки дӯстдорои банан, ана ин видео барои шумо. Кани бинем, кани дастгиритона. Баъд, бардарои ман, ду WD аст, чор WD не. Ана селекторша бинед, инҷа мешавад. AMG-шон инҷа мешавад, бародарҷон. AMG рестайлингошон, бародарҷону, чор WD мешавад, ино ду WD. Ина окати агар stage дошта бошад, мотор усилить бошад, агар дрифт кардан можно аст, дрифт карда метавонед. Чӣ хел аст, на, бародарҷонои ман? Бай, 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 бай аст. Марҳамат кунед, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Авто Дубай теҷи, канали дӯст доштаи шумо. Ана, бародарҷонои ман, бай, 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 бай. Марҳамат, тамошо кунед, дӯстдорони Мерседес Бенз сечка, бародарое ки сечка доранду бародарое ки ҳозираш ба қурби сечка харид доранд, бародарҷонои ман. Хуб, бигзор, бародаро, соли оянда инаме хел Мерседесча бигирам, бародарҷонои ман. Ана нигоҳ кунед, бананча чӣ хел хушрак аст, бародарҷоно. Соли оянда бошад, соли дигарӣ бошад, агар, бародарҷоно, ҳатман инаме хел. Боварӣ дорам, ки кадоме ки сечка дорад, бардаро, дӯстдори не банан аст, бардарои ман. На танҳо сечка, дигар мошинам дошта бошед, агар банан, бардарҷоно, нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст, бо рестайлинг CLS, бардар, ҳозир мемонем ваям, бардарҷонои ман. Ин бардарои ман аз худи Бохтар омадагам, нархи беҳтарин мондем барои ҳамин, бардарҷоно. Касе агар сечка хар бошад, чашма пӯшад, гиред. Объёмный, соли 1998 сол, бардар, мумкин документаш ҳафт бошад, бояд дараш ҳафт аст, бояд ҳашт шавад. Хулоси гап, ки объёмный, рестайлинг аст, бардаро, простой не, 44 000 сомон монда истода. Мотор 2.0, коробка механика, цветаш сурхи бардови, бардаро. Марҳамат кунед, бардарҷоно, ҳатман лайка фаромӯш накунед, як тактай бардарои ман, ҳатман лайка зер кунед, бардаро. Ана аз шумо дастгирӣ нами қадар аст. Хуб, мошин бампери пешаш кор дорад кам кам, бампераш, бардаро, металлик даст, бампери сурхзадагиан, дискачош, балончош нав аст. Кузовошам бад нест, бардаро, 44 000 сомон, объём нест. Ақи боша, қаду қоматчаш ҷош ба срочный фурӯхта мешавад, бардаро. 50% тонировка, ҳуҷҷат дорад, 6 моҳ тонировка доштааст, бардаро. Ҳуҷҷатош солона, ина ҳолати салонаш. Комплектатсияш медонед чи аст? Эсприт аст, бардаро, Эсприт, Эсприт, бардаро. Обшивкошам бинед, ҳамаш объём аст. Ин бари дар 97, бардаро. 2000-ум бошад, 99 мешавад, 99 бошад, 98 мешавад. Намехарад, инҷа 97 аст. Хайр, допустим, 97 тозаам бошад, ҷо объём мешавад. Гази евро 4 дорад. Ан инҷа, бардарҷонои ман, самолётчи бинед, чӣ хел самолётчи доштааст, хушрӯяк будааст. Кондитсионер надорад, калидчош рыбка. Пробег 457 000 километр. Ҳолати салончош бад нест. Это кнопкачи багаж надорад, дуто ина электропакет. Марҳамат кунед, срочно, нархи беҳтарин 44 000 сомон. Успеть кунед, бардар. Рости гап, худашон инҷо овардан. Фаррухҷон, чанд пул монем? Чанд пуле ки гап занем, мошина мон фурӯште. Гуфтам, акаҷон, намиқа пул мемонем, мефурӯшем, гап нест, ака, гуфтам. Нархи беҳтарин барои мондагем, бардар. Дина якта чору се AMG ҳам, бардар, ҳамин бардар аз Қурғонтепа оварда гирдам, мондем. Бовар кунед, як соат, 2 соат ба фурӯхтам додем. Нархи беҳтарин монда гирдем, 88-та. Инам, бардаро, 44 000 нархи хушрӯ мондем. Боварӣ дорам, ки мошинча ҷошба мехарам. Чӣ хел ҳастам, бардарҷонои ман? Бай, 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 бай аст. Фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бардаро, ба канали мо обуна шавед. Видеои пурраи ина бананам интизор шавед аз канал. Ҳозир инашам съёмка мекунем, мемонем. Ина инҷа Лексус чиам дорем, яте дига Хундай дорем, хеле дига мошинчаи хушрӯ дорем, бардаро. Бо канали Авто Дубай ТЖ бошад. Бай, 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 бай. Бародарҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад. Марҳамат, тамошо кунед. Боз ятаи дигар хушрӯак Тойота Камри 2 XL аст, бародарои ман. Мошин дар шаҳри Истаравшан аст. Мошинча американка, ҳолаташ беҳтарин, задагӣ надорад, ба фикрам, задагӣ надорад, гуфта истодам. ВИН-кодуша, бародаро, гап мезанед, равон мекунам. ВИН-кодша занед, бинед. Мошина худашон аз шаҳри Истаравшан хоб ба мо навор гирифта равон кардан, мо бошад аз ручка карда истодем. Цветаш металлик, мотор 2,4 доре, стайлинг, бардаро, идеальный аст. Неки ҳолаташ худаш маълум аст аз хаду хоматаш. Нарха 120 000 сомон гуфта истода гирдам, гуфтем, 120 қимат. Салончоша нигоҳ кунед, чӣ хушрӯ, кожаный салон, мебелошам бинед, дар ҳолати хуб, бахибошам дефлектор дорад, кожошам напанам аст. Мошин як даст гашта гирдааст, пробегашам бисёр нест. 113 000 сомон розӣ кардагем, боз муомила дорад, боз арзон карда албатта мешавад. Харидоро бошед, марҳамат, срочный фурӯхта мешавад. Сиденье лифт ҳар ду тараф, кожаный руль, мультируль, мебельный салон гуфтем, мониторчои андроид кати, кондитсионерчош ях, ҳамаш қоидави кор мекунад, обогрев сиденье ҳам дорад. Щитокоша бинед, чӣ хушрак аст, дорад. Пробегаша мебинед, кани чандта гаштагӣ, пробегаш кам аст. Ана чӣ дорад бо дигари мошини мо, бародаро? Торпедачошам бинед, чӣ хушрак аст. Мотор, коробка, ходовой, ҳамаш мегӯям, қоидави аст. Ана пробегаш бошад, 170 000 мил гаштагӣ аст, бародарҷоно. Дидед, пробегашам бисёри бад. Бародарҷонои ман, ана марҳамат, боз ятаи дигар Тойота Карола Филдери вагони соли 2015 срочный фурӯхта мешавад, бардарҷоно. Нарха нигоҳ кунед. Нарха, бардаро, 105 000 сомон гуфта истода, муомила албатта дорад. Срочный аст, бардарҷоно, 105 000 нархи беҳтарин. Ин, бардарҷонои ман, мотори 1,8 Valvematic дорад, старт-стоп, ҳама народ дорад, тонировка, ҳуҷҷатош, бардарҷонои ман, солона будааст. Цветаш сип сиёак, хушрӯак аст, бардаро. Кузовош тоза, якта диска надорад, диска намерасад, тамом. Баллончош нав, бардаро, чорта калпакати, бесключевой доступ дорад, бардаро. Нархи бошон нигоҳ кунед, чӣ бошон хушрӯак аст. Valvematic Карола Филдер, бардаро, марҳамат кунед. Салон ҳозир мебинем, комплектатсия С на мотори, бардарои ман, Valvematic, беҳтарин мотор аст, бардарҷоно. Ҳолати салон, салончоша бинед, чӣ хел тозаки хушрӯак аст. Вагон буда, сухна панам аст, бардаро. Бесключевой доступ, салончоша бинед, чӣ хел щитокоша бинед, старт стоп дорад, климат контроль дорад, однозонный, кожаный руль, мультируль, торпедачоша бинед. Мошинча перекидка аст, бардаро, перекидкаш хушрӯак омадаги, перекидкаш чётко омадаги аст, бардаро. Як бор заводить мекунем, пробегоша мебинем, бардаро. Марҳамат кунед, бардарҷоно. Мониторчошам хушрӯак будааст. Пробегаш медонед чанд аст? Не, хел медидӣ, ба фикрам, не. Пробегаша медонед чӣ хел медидӣ? Ана, ёфтам. Пробегаш 39, оҳо, 39 000 километр будааст. Нахи 39 000, 39 549 километр. Дидед, бардаро, чӣ хел пробегаш кам? Худаш маълум аст. Охи, мешини, бардаро, бӯи хеле чӣ мекунад, а бӯи вагонбона, бӯи необычный аст ку. Не, хеле бу дорад, запахи хушбӯ дорад. Марҳамат кунед, шанса аз даст натиҳед, биёед, аз номи мо гап занед, боз ягон майда муомила албатта дорад. Арзанда аст ё не, фикротон ҳатман нависед, лайки фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, Авто Дубай ТЖ. Бай, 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 бай. Ман ана, бай, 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 бай. Дӯстдорони Опел, бардаро, тамошо кунед. Соли 2011 Опел Инсигния мешавад, Инсигния, Америка. Ана мотор 2,2 бензин, бардаро, ҳолати хушрӯак, номерошам подарка, ҳуҷҷатҳои солона. Нарх 68 000 сомон, срочный фурӯхта мешавад, бардаро, марҳамат кунед. Коробкаи автомат катиб даст. Ҳолаташ хушрӯ. Инҷа, бардаро, хеле як мошинчаи хушрӯ, хушрӯ дорем. Ина хел кунед, ки против офтоб камтарак камтарак, хеле як торик шудааст. Ина хел бояд, ина хел аз ин тараф тоб хӯрем мошинро, бардаро, ки муш кадр хушрӯ биёяд. Ана мошин, бардаро, мойка надорад, баллончаош дар ҳолати хуб, дискачош ҳам хушрӯ будааст. Американка гуфта истодам. Стопаш, бардаро, якташ, ҳарду стопаш кам-кам трещинича доштааст, бардаро. Номерчош хушрӯак аст. 68 000 сомон. Харидоро, марҳамат кунед. Инҷа Камриша шу, Лексу, Филдери, Филдеру, бардаро, ҳама намуд мошинчаи хушрӯ дорем. Марҳамат кунед. На, ҳолати салон, кожаный салон, салончош хушрӯак аст, балонош нав аст. Манак сиденье лифт, Америка, бардаро, зенитбини дебо, 2011 моҳи 06 будааст. ВИН-кодаша мебурад. Мошинча Америка, Опел аст, Опел. Пробегаш бошад агар 160, 170 ҳазор мил будааст. Кожаный рул, мультирул, коробка автомат, электронный ручник, монитори Андроид, лобовояш камтар трещинича доштааст. Салон чӣ хел аст, на, бардаро? Бай, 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 бай аст мошинча. Марҳамат, арзанда чунед, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Авто Дубай ТЖ. Ташаккури зиёд ба матон барои лайку дастгириятон. Бародарҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад. Нигоҳ кунед, подписчикои қадрдони мо аз худи Данғара омадиам, бардаро. Инҷо гуфта истоданд, ки Фаррухҷон додар, мо подписчико дар ҳамон аввалем. Ин ҳами мошинчи овардем, ки мошинамон ба канали худа дар реклама кунем, фурӯшем. Нархи беҳтарин, чанд пули ки гӯем, мошина нархи хушрӯ мемонем, подписчико гирад, барака ёвад. Мошинчашон хушрӯак даст, бародаро. Нигоҳ кунед, солаш 1997 даст. Комплектатсияш, бародарҷони ман, комплектатсияша мебинем. Ана цветаш, бародарои ман, бриз шампан аст. Солаш 97, мотор 16 простой, бензини холӣ, газ задагӣ нест умуман мегӯянд. Мошин, бародарои ман, ҳаёташ ба фақат бензин кати гаштагӣ даст, як даст гаштагӣ даст, бародаро. Нархи харид 50 000 сомон гуфта истодагӣ будам. Гуфтем, не, нархҳо қимат аст, не, 50 та не, 40 та гуфта истодагӣ будам, бародарҷоно. Нархшана ки барои шумо 35 000 сомон ба розӣ кардем, бародарои ман. Ҳуҷҷат надоштааст, утилизатсия надоштааст. Утилизатсия ҳуҷҷатошо мегузаронам, метиҳанд, 35 000 мегирам, бародаро. Марҳамат, бардаро, варианти беҳтарин аст, нархи беҳтарин. Мошин задагӣ надорад, ягон ҷош варид нест, бардаро, ягон ҷош задагӣ нест гуфта истодам. Харидоро бошед, марҳамат. На, чор калпакчикли, балоношам дар ҳолати хуб аст. Чӣ хел аст, бардаро? Марҳамат, 35 000 сомон, варианти беҳтарин, нархи беҳтарин кати. Нуқтин, чӣ хел седанчаи хушбахт аст. Салон ҳозир тамошо мекунем. Марҳамат, салонаша бинем кунем, ҳолати салончош, бардаро. Салонош хушрӯак, обшивкаш, бардаро, не ки соли 97 нест. Гуфтам, ака, обшивкаш аз худаш аст. Не, обшивкаша алиш кардагим, гуфта худаш, не ки 97 аст. Кондитсионер доштааст, бардаро, кор мекунад, намекунад, намедонем. Аслан кор намекунад. На, ҳолати салончош, бардаро, хато накунам, мошинча полскича, полски мегӯям, чӣ мегуфтам ку, як айрабак аст. Пробегаш 385 000 километр гаштагӣ. Марҳамат, ин ручкачаш безеб шудагиаст, ручкачаша алиш мекунед, на сараки селектораша. Я, бардарои ман, ура када када мегардед. Ҳаст хайрдоро, марҳамат. Чӣ хеле аст, бардарҷонои ман? Марҳамат кунед, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, Авто Дубай ТЖ. Бай, бай, бай. Ассалому алайкум ба мардуми Данғара, ки моро бисёр тамошо мекунед. Ассалому алайкум, бародарҷонои ман, ассалому алайкум, подписчикои Авто Дубай ТЖ. Бовар кунед, ҳамон рӯзе ки БМВ мондем, як намуд, як намуд мошина оварда истоданд, ки хулас, бародарои ман, дӯстдорони Мерседес Бенз, бо диққат ин видео тамошо кунед. Якум рӯз, бародаро, БМВ Е39 монда гирдем, не ки бовар кунед, лайкаш ҳолиам рекорд беистодагиаст, қариб 8000, 9000 лайк гирифтагиаст, қариб 300 ҳазор просмотр кати, бародаро. Дина боз якта дигар Мерседес, ана сечкаи АМГ мондем, кузови 202, бародаро, ва мондем, ҷош ба фурӯхтан, нархи беҳтарин кати буд, бародарои мо аз худи Қурғонтепа, аз Бохтар оварда гирданд. Ана имрӯз бошад, имрӯзам як тай дигар бо легендарный Мерседес, бардарҷонои ман, нархи беҳтарин кати, арзандаи бай, бай, бай гуфта реклама кардан дорад, бардарҷонои. Хеле тамошо мекунем, албатта бе лайк намегузорем. Любителои Мерседес, акциятон чото сус аст. Марҳамат, тамошо кунед, бардарҷонои ман, ана ин мошинчаи мо, рафтем. Бай, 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 бародаро, шумо ина ин хушрӯгия тамошо кунед. Охе, дискачоша шумо нигоҳ кунед, бародаро. Ана ин равновесник БМВ Е39 аст, бародарои ман. Ин мошина як вақто, агар дар хотиратон бошад, дар Хуҷанд буд, мо реклама карда будем. Нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯак аст, бародаро. Мотори 5.0 кати, бародаро, мотори С класс, 221 кузова худашон задаги будиям. Цветаш, бародарои ман, кристалл аст, кристалл. Дискачои моноблок ларзон кати. Оҳо, номерош ҳам як номерчои хушрӯак аст. Марҳамат, бародаро, любителои Мерседес, кани бинем, кани чандта лайк мегирад. Ин дастгирия нишон диҳед. Мошина просто бинед, маъқул шуд, лайк монед, маъқул нашуд, не, бародаро. Бардаро, ҳозир ина мо, бардаро, кӯтоҳи обзорча мекунем, баъд як бор дига обзори чётко мекунем, маълумотош, нархош, номерои телефон кати. Бардаро, ҳозир шумо тамошо кунед, кани бинед, кани чанд пул ба арзанда аст ана ин мошини мо. Тонировкаош зеркальный будааст, бардаро, нигоҳ кунед, полный обвесои АМГ кати. Бардарои ман, бай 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 аст неки мошинча нигоҳ кунед, эй, рости гап, мебинӣ, ҳава сард мекунад ана ин мошина, бардаро. Выхлоп дорад, бардарҷон, овозошам бисёр хушрӯ ҳаст. Хейр доро, бардаро, марҳамат. Чанд пул ба арзанда аст, фикротона кани як бор нависед, кани бинед. Охе, ин мошина, бардарҷонои ман, шавқу завқ кати реклама накунӣ, охе, убол мешавад. Охе, нигоҳ кунед шумо, бардаро, бай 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 аст. Охе, любители БМВ бошам, охе, бардаро, легендача бинед, шедевр асти просто. Ана инҷош бо карбонча доштааст, бардаро, дискачош разноширокий аст, бардаро, яки тонировкаш мақбул шуде, чехолчошам под цвети худаш кардаган. Солаш 2001, коробка автомат, Д плюс, бардаро. Чӣ хеле аст, навардарҷоно? Ҳаст любителои Мерседес, як бор заводить мекунем, айбат, албатта, ҳай накарда намемонем ин мошина. Ана, бардарҷонои ман, бовар кунед, ранги карабелча мерад гаре. Оҳ, рафташа бинеде. Бовар кунед, касе гирад, бардарои ман, ракетача барин ҳай карда мегара, роҳат карда. Чӣ хеле аст, бардарҷонои ман? Овозоша бинед, овозоша ба войчош бо антиблик аст, бардарои ман. Чӣ хеле аст, бардаро? Рафтем. Фикратон ҳама каса нарасад, ба тамоми дӯстон равон кунед, бардаро. Анаи хел мошинчаҳо метавонед аз канали дӯст доштатон Авто Дубай ТЖ пайдо кунед, бардаро. Видеоша интизор бошед, камтар пас бо як обзорчаи дига ба пуррагӣ мемонем. Оҳ, оҳ, ман наморам ин мошинча бинед. Охе, ана, бардарҷонои ман, нигоҳ кунед шумо, ба ҳузур як ҷо бошинед, бардаро, бо диққат тамошо кунед. Мерседес ча нигоҳ кунед. Агар любители Мерседес бошед, агар ягон зарра любители тамом техника бошед, мошин бошед, бардаро, худаш, бардаро, ина ин мошина шавқу завқ кати тамошо, хушругиша шумо нигоҳ кунед, бардаро. Ин мошинчаи мо Мерседес Бенз Е класс, соли 2001 сол, мотори 5 литра партшудагидиам, бардаро, мотор 5.0, мотори ана С класси, кузови 221 партшудагидиам, бардарои ман. Нигоҳ кунед, чӣ идеальный хушрак аст, бардарои ман. Аз худи бохтари мошина овардагиам, бардаро. 120 ҳазор сомон нарх гуфта истодам, не ки мо, бардаро, арзонтар кардем. Охири видео нархша гап мезанем, бардаро. Нигоҳ кунед, охи, арзандаи бай бай гуфта реклама кардан аст. Бисёр ха БМВ мемонам ё дигар мошино мемонам, любителои Мерседес, э, Мерседес, Мерседес гуфта ҳама мекушонем, бардо, комментар. Ана барои шумо видеочаи хушрӯ аст. Охи, ана это легендачаи 210 зайчик, бардаро, равновесники BMW E39, бардарои ман, пятёрка E39 кати равновесник. Дина E39 мондаги будем, ки хушроак буд, аз хуҷам овардаги будам. Ана, бардарҷоно, аз Бохтар Мерседес овардагиам. Дина это сечкаи 6 3 мегӯм, сечкаи 4 3 AMG овардаги будам аз Бохтар, мондем, ҷош ба фурӯхтам, бардаро, аз канал метавонед тамошо кунед. Хуб, ҳолати мошинча идеальный, чор диска балоно нав, дискачош рама, хариб рамашка мекунед. Дискош, бардарҷонои ман, ларзон аст. Айн дискачош ларзонаш, ларзон мегӯям, бардаро, номаш хел аст. Баъд, бардаро, моноблок аст. На, хуб, разноширокий аст. Нигоҳ кунед, чӣ хел хушрак аст, ҳолаташ беҳтарин аст, бардаро. Лобовоёшам антиблик, ба шиша, тонировкошам зеркальный аст, кабуча светаш, бардаро, кристалл, слишком редкий свет. Салона нигоҳ кунед, чӣ хел хушрак аст, ҳолати салонаш идеальный аст, бардаро. Комплектация Авангард, коробка автомат Д плюс, кондиционер, ях, обогрев сидений, двухзонный климат контроль. Ҳолати салончош идеальный, кожакош напанав аст. Дидед, бардаро, чӣ хел хушрак аст? Харидоро бошед, марҳамат кунед. Пробегаш чанд бошад, озина дида мешавад. Пробегаш як бор бинед, пробегаш родной 252 ҳазор километр даст. Бай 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 асухе. Ин мошинча як бор мо мондагидам, дар хотиратон бошад, Хуҷанда буд ин мошин. Ин бардаро гирифта, мотори 5 литра пахштагидан. Мотори худаш пол майдатар буд, ба фикрам. Мотора нигоҳ кунед шумо, бардаро, ман дилу ҷигараша, монстра бинед. 8 цилиндра, мотори 5.0 даст. И точно аз 221 кузов мотори. Амин. Аз кузови 220 мумкин бошад, 21 мебар, 220 мумкин бошад. Леки ҳай кардан, бардаро, ҳама хел сабука ки хушрӯ мерад. Бовар кунед, ҳай мекунед, роҳат мекунед, просто роҳат. Чӣ хел аз, бардарҷонои ман? Кане бинем, ки ана ин хушругӣ ба ана ин легенда ба чандта лайк меарзида бошад. Лайка дареғ надоред, бардаро, ба тамоми дӯстон равон кунед, ба канали мо обуна шавед. Авто Дубай ТЖ. Ногуфта намонем нархаш, бардаро. Нархаш 120 ҳазор гуфта истода будам, ки мо барои шумо розӣ кардем, срочно 110 ҳазор охири нарх гуфта истода. Чӣ хел аст, бардаро? Марҳамат, ба тамоми дӯстон равон кунед, ба канал ҳатман обуна шавед, бардаро. Ана ин хел мошинҷои хушрӯ хушрӯ метавонед аз канали мо пайдо кунед. Авто Дубай ТЖ, канали дӯст доштаи шумо. О, ана, бай, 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 бай аст. Бозията дигар Lexus RX 450 гибрид, бардаро, марҳамат, тамошо кунед. Солаш 2012, мошин Канада аст. Я пашкаи мо оварда мошина, 250 ҳазор сом ба харидам, бардаро, Европа гуфта. Ана, мошин Канада аст. Канада, бардарҷоно ман, километр мешавад. Канада қариб ки ранги Европа мешавад, бардаро. Канада мошинош хушрӯ аст, зур аст. Ана, мошин нозада гуфта истодам, винкода бо мемонам, занед, ябор бинед. Канада, бароро, яхелаш мебарорад, яхелаш не. Неки винкодча номерош падарка 5005, пешоша F Sport кардагам, бардаро. Гибридош хушрӯ кор карда истодааст. Тонировка, ҳуҷҷатош 3-4 моҳи, 3-4 моҳи дигар тонировка, ҳуҷҷат доштааст. Балончош, дискошам дар ҳолати хуб, ҳолаташ беҳтарин. RX 300, RX 450 гибрид аст, бардаро, марҳамат кунед. Фақат мегӯям, кор рафта омадагам, тамом. Ман панам 250 гирифта будам чанд моҳ, чанд сол пеш гуфта истодам. Ҳозирам на 240 мефурӯшам, гуфтам, не, қимат намерад. 220 барози харам. Ин ки тозагиша бинед. Салони сиёҳ, сиденье лифт память, винко 2011, 6 моҳ пайдараш, бардаро, занед, биред. Ҳуҷҷатош 2012 аст. Мебельный руль, мультируль, 218 ҳазор километр пробег, милне километр мешавад. Ана, чӣ дорад? Обогрев сиденье, вентиляция сиденье, кондиционер, чош ях, салонош хушрак аст. Марҳамат кунед, ҳолаташ беҳтарин аст, бардаро, ягон ошибкаам надоштааст. Неки хушрӯ аст, действительно мошинчашон тозак аст, бардаро. Марҳамат кунед, харидоро, биёед, ябора аз наздик тамошо кунед, бо савдо кунед, муомила кунед, гиред. Марҳамат, ина, бардаро, барои духтарако ва пашкоҳам варианти беҳтарин аст. Бай, бай, бай аст. Срочно фикротон несед, лайка фаромӯш накунед. Ҳолати мошинча, бардарои ман, беҳтарин ҳолат. Бисёри апашкаи мо эҳтиёт карда, бардарҷон, ҳай кардаган, фақат кор рафта. Ана, марҳамат, бардарои ман, тамошо кунед. Мувофиқи талаб бозиятҳои дигар Opel Vectra B, Vectra чаи дути, бардарҷонои ман, бечка мегӯем ку. Анаи мошинчаи мо рестайлинг аст, объёмный, солаш 1999 сол, мотор 1.6, 16 клапана, Ecotec, номерчош падарка 7505 МК даст бардаро. Харидоро, марҳамат, нарха 50 ҳазор сомон гуфта будам, барои шумо срочно, бардарҷоно. Нарха нигоҳ кунед, чанд пул барозӣ кардем: 44 ҳазор сомон. Нархи беҳтарин аст, бардаро, марҳамат, срочный, 44 ҳазор сом, бардаро, охири нарх мегӯяд. Хаб, биёед, боз аз наздик тамошо кунед, худатон гап занед, суҳбат кунед, савдо кунед, арзон кунед, гиред, бардаро. Ҳолаташ беҳтарин, кондитсионерош ях, ягон камбудӣ надорад, хестадам, утилизация, ҳуҷҷат дорад. Марҳамат, ҳуҷҷатош салона гуфтан ё то охири сол, хато накунем агар. Ҳолати салончош, салонош хушрак аст, дидед, бардаро, балоношам дар ҳолати хуб аст. Ана, салона мебинем, бардаро, коробка механика бо накладкачои мебелӣ доштааст. Хуб, кондитсионерчош мондагӣ яхакак, бардаро, ина климат контроль аст, не, не, ручной климат контролам дорад, дуйне пеш электропакет, салончошам хушрак аст, бардаро. 199 ҳазор километр нишон дода эсосан табло. Ба кожаный руль, мультируль чошам аст. Марҳамат кунед, на, харидор бошед, срочно фурӯхта бошад. Рости гап, мошинча маъқул шуд, нархашам нархи беҳтарин аст, бардаро, тозак будааст. Нигоҳ кунед, бардаро, як хелшавин беҳад афкор ин, бардаро, ҳолаташ хушрак аст. Шанса аз даст натиҳед, бардаро, варианти беҳтарин ҷошба бардоред. Чӣ хел аст, бардаро? Марҳамат кунед, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯст доштатон ҳафта Дубай теҷина. Бай, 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 срочный аст, бардарои ман, марҳамат, бародарҷонои ман. О, ана, бай, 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 марҳамат, тамошо кунед, срочно бозиятҳои дигар Мерседес Бенз. Инам хушрак аст, бардаро, инам зеби таъриф дорад, бардаро. Мотори 5,5 кати нол зада будааст, бардарои ман, американка, беҳад сежак аст, бардаро. Овозошам бисёр хушрак аст, бардаро. Хеле заводской выхлоп дорад, объёмои баланд. Нигоҳ кунед қаду хоматчаша, бардаро. AMG пакет аст. Харидоро бошад, марҳамат, срочный фурӯхта мешавад. Солаш 2010, дорестайлинг, Америка. Марҳамат, бардаро, нарха нигоҳ кунед, 149 ҳазор сом мегӯям, боз муомила доштааст, арзон карда мешавад. Ҳуҷҷатош бошад агар солона, балоношон дар ҳолати хуб даст, бардаро. Боша, нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст. Е 550 як класс, бардар. Хуб, салон ҳозир мебинем. Марҳамат, ҳолати салон, кожаный салон, салонош хушрак аст, свежий аст. Гуфта истодам ку, нов зада буда, свежий, Америка, 2010, моҳи 03. Винкода занед, бинед, сиденье лифт память сиденье, акустика Харман Кардон. Як бор ҳай кунем, кунем, бардарҷонои ман, чӣ хел мерадаем мошинча. Чанд пробегаш будааст, бардарҷонои ино? Пробегаш, бардарҷонои ман, 449 нишон дода истодааст. Чанд нишон дода истодааст? Як бор ҳай кунем. Оҳ, пушкача баён мерад, бардаро, ракетача. Дальний трасса бошад ки, бардарҷонои ман, брои баъд ҳай кунем. Ана, нархша гуфтем, бардаро, харидоро бошад, марҳамат кунед. Меканад замина, ба фикрам ки 2WD аст, бардаро, боз мепурсем точно, 2WD бора нафта истодааст. Чӣ хел аст, бардарҷонои ман? Марҳамат кунед, арзанда аст, яъне фикратон несед, лайка фаромӯш накунед. Бай, бай, бай аст. Ташаккури зиёд. Бародарҷонои ман, ассалому алайкум, марҳамат, тамошо кунед. Ана боз яктаи дигар Lexus GX 460, соли 2015 будааст, бародаро. Ҳамин шаба акамон нависа партофтан, ки сафед мондагӣ будем, ки додарҷон, фурӯхтем, аз масчои нав бурдагӣ будем, мошина гуфта, ин ҳамҷа съёмка карда будем дар хашам, дар хотир ҳамин история бас. Хулас, бародаро, якта дига акаи мо овардаган Lexus-ча, ҳолати беҳтарин карди, срочный мефурӯхтиян. 310 000 сомон нарх гуфта истода буданд, срочный пул дар кор будааст, 299 000 сомон монда бинад. Марҳамат, бародаро, нархи беҳтарин, бародарҷонои ман, срочный фурӯхта мешавад. Не, худашон ҷои сафар доштан, намедонам, Россия меран чи. Барои ҳамин, бародаро, мегӯянд, ки 2 рӯз ё 3 рӯз агар фурӯхтам, фурӯхтам, нафурӯхтам, хай мекунам, мерам Москва, гуфта истодам. Барои ҳамин, бародаро, марҳамат кунед, варианти беҳтарин, нархи беҳтарин, срочно биёед, аз наздик тамошо кунед. Боз ягон майдак мумкин арзонам шавад, бародаро. Неки, бародарҷонон, нигоҳ кунед қаду қомати мошина. Мотор 4,6 мешавад, бародарҷонон, ҳашт цилиндра, Америка, диска, балоноша бинед, напанав. Ҳолаташ, бародарҷонои ман, ба тарифа арзанда аст. Балоноша нигоҳ кунед, ки пачка аст. Ҳолати салон, кожаный салон, бародаро, тонировка, ҳуҷҷатошам ҳоли хеле дигар буд. Озу мебинем, чанд моҳ мондага, описание мемонем. Бесключевой доступ, датчик слепых зонам дорад. Инҷа 2-3 моҳи дига тонировка, ҳуҷҷат доштааст, бародаро. Сиденье лифт, память сиденье барои дута шофёр. Ана 2015, 14.08 бари дараш. Марҳамат, хеле салона бинем кани. Пробегаш кам буд, пробега кам гуфтам, кани, 130 000 мил гаштаги будааст, родной пробег. Мебельный руль, мультируль, ошибка надорад, кондиционер чошях, старт стоп, 4 ВД, горный режим, бардаро, обогрев сиденья, вентиляция сиденья, торпедо шабнид. Салону хушрак аст, дидед, бардаро, мошинча пачка акна панаудааст. Марҳамат кунед, на харидоро бошед, агар срочный фурӯхта мешавад, нархи беҳтарин 299 000 сомон барои подписчикои Авто Дубай ТЖ. Чӣ хел ҳастем, бародаро? Марҳамат, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошино арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯстдоштатон Авто Дубай ТЖ. На, бай, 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 срочный фурӯхта мешавад аз харидоро. О, ана, бай, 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 бародарҷонои ман, марҳамат, тамошо кунед. Ана мошинчаи мо Toyota Camry 6, комплектация XSE, бале, XSE, мотори 3,5, бародарон, соли 2018, ҳолаташ беҳтарин аст, бародарҷонои ман, ростига бисёр хушбахт аст. Ана навороташам бисёр хушрӯ, панорама, бесключевой доступ. Ана боз чӣ дорад? Камераи 360 градуса, фарчош се қоша, супуш ду қоша, обвесоша бинед, чӣ хушрӯк аст. Ҳолаташ беҳтарин, бародаро, навороташам бисёр хушрӯ. Срочный, бародаро, нарха нигоҳ кунед, қариб 300 000 гуфта истода буданд, 277 000 сомон розӣ кардам. Боз албатта муомилат дорад, боз арзон карда мешавад, бародаро. Барои марҳамат, биёед, аз наздик тамошо кунед, бинед, маъқул кунед, савдо кунед, гиред, бародаро. Сафед, трёх компонент аст, XSE, Америка. Вин-кодашам мемонам, вин-кодашам занед, бинед ябор кани, бародарои ман, чӣ гап аст. Панорама дорад, боз чӣ дорад, бародаро? Балончош напана, дискачои фасон, ҳолати салон, задний дефлекторчошам аст, кожошам дар ҳолати хуб, кожаный салон, салони сиёҳ, бесключевой доступ, датчик слепых зон, сиденье лифт, сиденье лифт. Вин-код занед, бинед, бародаро. 2017, моҳи 11, 2018 мешавад. Салон нигоҳ кунед, чӣ дорад. Акустикаи JBL доштааст, проекция доштааст, обогрев сидений, се режим вождения, беспроводной зарядка, монитор, старт-стоп, кожаный руль, мультируль, удержание колеса, радар, ана камераи 360 градуса, адаптивный фар, панорама, бародаро, дидед, наворотош хушрӯ, тозагиша бинед, бародаро, чӣ тоза аст. 114 000 километр пробег доштааст, беҳад пробеги кам, родной пробеги худаш аст. Чӣ хел аст, бародарҷонон? Марҳамат, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинаи арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, Авто Дубай ТЖ. Бай, бай, бай аст. Ташаккури зиёд баматон, рӯзатон хуш бошад. Бародарҷонои ман, марҳамат, тамошо кунед бозиятаи дигар дар канали Авто Дубай ТЖ. Мерседес Бенз С класс, сечка, кузови 202, мотор 1,8, бардаро, солаш 1998, комплектация классик, кондиционерчош ях, коробкаш механик, бардаро, нарха 61 ҳазор сомон тесодам, ҳуҷҷаташ камтар мондагӣ, утилизация дорад. Мошини снятый, тайёр, дискачои размери 16, рамашкаи 211 кузов кати, балончош дар ҳолати хуб. Мошини, бардаро, ҳолаташ хеле ки дар навор дида истоде, бад нест, бардаро. Камбудиш агар ки бошад ягон ҷо, ҳатман ман ба шумо нишон медиҳам. Хай, газ доштааст, на гази еврочор. Баъд, бардори, на стопаш инҷаш камтарак безебшудагӣ, дид, ин инҷа чӣ кори кардага. Хулоси гап, стопаш намеха кор дорад. Хоб, боз мебинем, нуги сӯзан бар корам дошта бошад, бардаро, ман ҳаракат мекунам, шумо нишон медиҳам, барое ки камбудиша бинед. Баъд, бардаро, биёд, аз наздик тамошо кунед, савдо кунед. Балончош бад нест, бардаро, нав несту некоди мегардед. Ҳолати салонаш, на кондиционерчош неки беҳад хушрӯ кор карда истодагидааст, кондиционерош ях, бардар. Ана Оҳо, бовар кунед, кондиционераш неки беҳад вақт шуд, хушрӯ хунук карда истодааст. Мониторчи Андроид қити, обогрев сидения ҳам дорад. Ана, ина кнопкаи багажаш ҳаст, бардоро, багаж кушоя кнопка аст. Ина кнопкаш хуб хеле кушода мешавад. Ина кнопкачаш, бардарҷонои ман, нест. Ина Камри дидем, дуина электропакет, ҳолати салонаш хушрӯак аст. Пробегаш мешавад дида, не, пробегша дида нашуда истодааст. Пробегаша, бардарҷонои ман, ё ками камаш мумкин ягон 300-та гашта бошад, камаш 200, 300, ками камаш, бисёраш то 400-та гаштагиаст, бардар, зиёдтар ам бошад. Хуб, ина мошин мотораш хушрӯ кор карда истодааст, кондиционераш хушрӯ кор карда истодааст, бардаро. Ана, якта танҳо ҳуҷҷат надорад, тамом. Утилизация дорад, ҳуҷҷат мегузаронед, ҳайкада мегардед. 61 000 сомон нарх истодам, боз албатта муомила дорад. Аз номи канали мо биёед, гап занед. Арзон дастёне фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед ва канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас дар канали Авто Дубай теҷе. Бай, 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 бай.